Бародарон азиз, гов ҷӯшон 15 000 сомон. Ана 10 боло шир дора мега бегусола. Ана бозор 11200 нарх кардага. Гов беҳтарин бегусола, гов ҷӯшон 10 боло шир дорад. Ана бародарон азиз, ғунуҷини нақс парода Голштейн 15 000 сомон. Бозор 11 000 сомон нарх кардага. Ана ҳафтмоҳа мегӯям. Ҳафтмоҳа парода Голштейн 14 000 сомон. Бозор 11 000 сомон нарх кардага. Парода Голштейн. Ана бародарон азиз, бо якта ғунуҷини нақс парода Симентал 17 000 сомон. Ана бозор 14100 сом нарх кардага. Бозор 1400 кардага. Ана бародарон азиз, гов гусаладор нағз, гов аҷоиб 22 000 сомон. Ана бозор 20 000 сомон нарх кардаги мега. Ана бародарон азиз, 15 та шир дора мега, сеимзой. 15 та шир дора мега, сеимзой. Гов беҳтарин. Фарбе ина бинед. Ана гусолаш биқача. Гусолаш камтар майдатар. 16 та шир дора, 22 000 сомон. Бозор 20 000 сомон нарх кардага. 15 та шир дора мега. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусаладор якумзой дуюмда бо биғиз мега семоҳа гусолаш ғуноҷинча 10 000 сомон. Бозор 8900 нарх кардага. Ин шираш чанд така шир? Я моҳ шудаги мега, аниқ намедониста ширша. Бо биғизай якумзой. Дӯстон азиз, гови сиёла биғиз семоҳа биғиз мега 17 000 сомон. Бозор 13 000 сомон нарх кардага. Гов беҳтарин. Якумзойда биғизай семоҳа 17 000 сомон, бозор 13 000 сомон нарх кардага. Семоҳа биғиз. Ана бародарон азиз, гов биғиз ҳафтмоҳа биғиз мега 14 000 сомон. Бозор 11200 нарх кардага. Гови нағз накин. Ана қафо мебинем дӯстон азиз, ҳафтмоҳа биғиз. Ана бародарон азиз, гов гусаладор 7400 бозор нарх кардага. Чанд сум нархиш? 8500 сум нархаш. Чанд та шир дора ин? Саҳар бега 6 ҳафта. Ана саҳар бега 6 ҳафта шир дора мега, гусолаш биқача чорумзой. Ана бародарон азиз, номер телефон 88 88 600 600 04 04 04. Занг занед, савдо кунед. Ана гусолаш ғуноҷинча будааст? Мода гусолаш. Ҳафтна гусола, ҳафт рӯза гусола, чорумзо, 6 ҳафта шир гарантия. Ана бародарон азиз, бо якта гов нас очабача 20 000 сомон. Бозор 14 000 сомон нарх кардага. Ана гусолаш беҳад нарх дӯстон азиз, нар биқача. Ана 15 та шир дора мега, сеюмзой. 20 та мега, 14 та бозор нарх кардага, 15 та шир дора, сеюмзой. Гусолаш лекин беҳад нарх дӯстон азиз. Гусолаша тамошо кунед. Биқача. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 11 000 сомон. Бозор 9000 сомон нарх кардаги. Ин шираш чанд та бошад? Шаш ҳафта шир дора меган. Ана гусолаш мода бародарон азиз, ноҷинча. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 18 000 сомон. Бозор 16 200 кардаги. Гусолаш мода, ғуноҷинча, 10 та шир дора меган. Сеюмзой. Ана гусолаша тоқа 6000 сомон меган. Ана бародарон азиз, Голштейн 13 000 сомон, бозор 10 300 нарх кард. Шашмоҳа. Ана дӯстони азиз, гов гусаладор 11 000 сомон. Бозор 9000 сомон нарх кардага. Ана дуюмзой мега. Сути қандай экан сути? Ана 5 та шир дора меган. Ана гусолаш мода. Ана дӯстони азиз, гов гусаладор 18 000 сомон. Ана гусолаш гуноҷинча, 15 та шир дора мега, сеюмзой. Ана 7 рӯза гусолаш, 7 рӯза будааст. 15 та шир дора мега. Ана бо якта гов гусаладор 14 000 сомон, бозор 12 600 нарх кардага. Ана гусолаш нағз, калон, буқача. Сути қандай экан сути? Ана гусолаш, дӯстони азиз, нағз айнаки. Нар. Ана дӯстони азиз, 8 та шир дора мега, сеюмзой. Ана так, o'zini o'chirish kerak.